ҳаваскорону ҳунармандони ноҳияи Тоҷикобод дар ҳайати 45 нафар дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ҳунарнамоӣ карданд. намояндагони ин ноҳия кӯшиш намуданд ки ба ҳадафҳои асосии фестивал ки кашфи истеъдоду чеҳраҳои нави соҳаи санъату фарҳанг аст наздик бошанд. аз ин рӯ масъулин асосан ҷавононро ба ин озмун ҷалб намуданд. ба иттилои онҳо аксарияти иштирокчиёни Андалеб 2021 аз ноҳияи Тоҷикободро маҳз ҷавонон ташкил мекунанд. мардуми ноҳияи Тоҷикобод, аниқтараш ҳаваскорони санъати ноҳияи Тоҷикобод имрӯз дар доираи фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 бахшида ба ҷашни бузурги тоҷикон 30-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд. аз ноҳияи Тоҷикобод ҳунармандони хеле ҳам хуб рӯи саҳна омаданд. аксарият ҷавонон ҳастанд ки дар ин чорабинӣ имрӯз иштирок мекунанд ва ҳунари худро ба ҳайати якамон пешниҳод мекунанд. ҳаваскорону ҳунармандони ноҳияи Тоҷикобод низ мувофиқи низомномаи фестивал аз рӯи 12 номинатсия ҳунару маҳорати хешро пешниҳоди тамошобинон ва ҳакамони озмун гардониданд. аз рӯи ҳамаи бахшҳо аз ҷумла суруди ҳамсароён, суруди яка, рақси яка, навозиши яка, суруди анъанавӣ, сӯитаи овозию рақсӣ бо маҳорати хуби эҷодӣ баромад намуданд. аъзои ҳакамон ба баромади ҳаваскорони ноҳияи Тоҷикобод баҳои мувофиқу муносиб доданд. дар интиҳо андалебчиёни ин ноҳия 110 аз 5 холро сазовор гардиданд.